бинандагони азиз, далери зарифӣ ба тарабхонаи мо қадам ранҷа карда истоданд ва ба он кас ҳам суҳбат мешавем. Хуш омадед далер ба барнома. Саломат бошед. хуб, чун имсол соли вафодорист, шумо ба мардуми сарбаланди тоҷик дар ин сол чӣ таманниё доред? Аввал бор саломи худро ба кулли тамошобинони Душанбе мерасонам ва имсол соли ки соли саг аст, соли вафодорӣ аст. Худам хекна ки ҳамеша мардуми тоҷики мо ҳамеша вафодор бошад ва ҳамеша соли вафодор дар хонаи ҳар як оилаи тоҷик бошад. хуб, шумо ба ин барнома бо чӣ дастовез омадаед? мо дар ин барнома бо як суруди нави худ пешкаши мардуми шарифи Тоҷикистон кардани ҳастам. Як суруди нави эҷоди худро пешкаш кардани ҳастам. хуб, далер медонед саволи мо ба шумо чӣ гуна аст? дар ана ҳамин ҷо бе баровардани садои мусиқӣ шумо агар аз уҳдаи ин бароед, шумо вориди тарабхона мешавед. шумо розӣ ҳастед? Рости гап ман аз оне ки рақс кунам сурудро маҳоратам бисёр рақс ба як мард 40 ҳунар кам аст. шумо ҳангоми сурудани ана ҳамон суруд дар саҳна рақс намекунед? ҳангоме ки мо сабт мекунем, мо аз завқи дил рақс дидаву сабт мекунем. ана ҳамон рақсе ки ҳозир пешниҳоди мо менамоед аз завқи дил. бо оҳангаш ё ки бе оҳанг? бе оҳанг, бе зарби по, бе ҳамин қадр маҳоратам мерасад. ташаккури зиёд. соли нави мелодӣ муборак бошад. хуш омадед ба барномаи идонаи дурахши ҳунар. хуб, тамошобинони азиз, барномаи идонаи дурахши ҳунарро идома медиҳем. далери зарифӣ, сарояндаи ҷавон, ба барномаи мо ташриф овардан. шуморо хушомадед мегӯем ба барномаи идонаи дурахши ҳунар ва соли нави мелодиро ба шумо муборакбод мегӯем. раҳмат. ташаккури зиёд. хуб, чун соли 2017 бо кадом лаҳзаҳои хотирмонаш дар лаҳни амон хотири шумо боқӣ мондааст то имрӯз? соле ки соли 2017 мисол як соли хотирмон буд дар эҷодиёти ман аз тарафи пешвои миллат, пешвои муаззами миллати мо ки соли ҷавонон буд. мо ҳамчун як ҷавони ҳунарманд бо дастгири устодон ба як муваффақиятҳои ноил шудем ки барои 20-солаги ваҳдати миллӣ як сурудои баҳри ватандӯстона, барои наврӯзи аҷам як сурудои яъне ки пешкаши мардум гардид. хуб мешавад ки айни ҳол ҳамон лаҳзаҳои хотирмони худро чун бо ҳазлу шӯхӣ сипарӣ гардидан нақл карда бошед? ростӣ фақат лаҳзаҳои шӯхӣ, лаҳзаҳои ҳаҷм? ростӣ як лаҳзае ки дар имсол дар хотири ман мондагӣ аст, дар як клип мегӯянд наворе ки мо пешкаши мардум мекардем. ростӣ гап як соат бори мо дар ҷустуҷӯи кадро шудем, дар ҷустуҷӯи корубор шудем ки оқибат мефаҳмем ки ҳамон лаҳзаи монитори мо бебатари беқувваи чӣ хомӯш шудааст. мо изи кӯшишу ғайрат резем ҳамка хотирмон дар бораи хуб, ба навор гирифтеду, аммо яъне ки ба навор нашудааст? навор нашуда, лекин заҳмати бисёр кашидем. лаҳзаи хотирмон аз ҳамин қадр дар ҳамин сол мемонад. ташаккури зиёд. хуб, имрӯз ба барномаи идонаи дурахши ҳунар бо чӣ дастовезе имрӯз ташриф овардед? имрӯз бо як дастовари пешкаши мухлисони худ мегардонем, як оҳанги навэҷодиёти худро барои мардуми шарифи Тоҷикистон пешкаш мекунем. чунин як суруди бисёр ҳам ба мазмун хотирмон пешкаш мекунем. бале. хуб, мо низ ба шумо барору муваффақият мехоҳем ва айни ҳол бинандагони азиз, сурудро дар иҷрои далери зарифӣ якҷоя тамошо мекунем.